Ассалому алайкум, бародарони ҷон, созен, хубен, саломатитон хубай, Худованд ҳар яки шумо соз бошед. Ва бародарони ҷон, илтимос, якдонагил лайка биҷиқем ва подписаться кунед ва ҳатман колокольчик каналро гирён кунед. Имрӯз 19 май, соат 8:45 ба вақти Москва ва 10:45 ба вақти Тоҷикистон. Бародарони ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл дар Конвер Плюс. Чӣ қадар ки шумо мебинед, 1000 рубл 194 сомон, доллар 15,56, евро 14,83 ва киргизский сум 1286. Бародарон ҷон, лайк, подписаться фаромӯш намекунед. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.